дар хиёбонҳои Душанбе ва дигар роҳҳои минтақаҳои Тоҷикистон мушоҳида кардани мошинҳо бо рақамҳои қайди давлатии Русия ба як чизи маъмулӣ табдил шудааст. дар чанд моҳи ахир шумораи онҳо хеле афзоиш ёфтааст. соҳибони онҳо аксаран тоҷиконанд, ки бо мошинҳои хусусии худ аз Русия ба Тоҷикистон омадаанд. Қиин нест просто дига. Мо ҳам 3-4 рӯз омадем да. Шумо кай омада будед? Чанд қаш 10 рӯз шид да. зоҳиран аксари онҳое ки бо мошинҳои қайди давлатии Русия ба Тоҷикистон омаданд, тоҷикистонианд ва душаҳрвандӣ доранд. онҳо пас аз эълон шудани басеҷ ё мобилизатсия ба артиши Русия ба ватани падари худ баргаштанд. Набудам. Ҳозир бисёр шудааст. Барои он ки халкум шояд аз рӯи мобилизатсия бисёр омада шуда бошад ё шояд аз рӯи ягон хеле воқеаҳои дигар бошад. Беҳад бисёр мекунад. бархе соҳибони мошинҳои дорои рақамҳои қайди давлатии Русия дар кӯчаҳои Душанбе мусофиркашонӣ мекунанд. баъзее аз онҳо корҳои дигарро анҷом медиҳанд, вале аксари кулли онҳо намехоҳанд дар рӯбарӯи наворгир суҳбат кунанд. аммо дар суҳбатҳои бидуни навор бештари онҳо таъид карданд, ки ба хотири сарнавишти норӯшанашон дар Русия ва ба ҷанг дар Украина басеҷ нашудан ба Тоҷикистон омаданд. омадагӣ моам як моҳ зиёдтар мешавад. нақша доштем ки ростӣ мо биёему пас гардем, баъд аз соли нав бинем ки чӣ мешавад, баъд бо нақша бигирем ки ростӣ пас рафтан дар кор ҳатман вазъиятро мебинем. дар хадамоти гумруки Тоҷикистон гуфтанд ҳоло омори дақиқи вуруди мошинҳо бо қайди давлатии Русияро рӯйдаст надоранд ва барои ҷамъоварии маълумоти аниқ муддати муайян зарур аст. вале ин ниҳод ҳамзамон гуфт, ки бар асоси қонунҳои Тоҷикистон мошинҳо бо рақамҳои қайди давлатии хориҷӣ пас аз вуруд ҳаққи то 15 рӯз дар дохили кишвар без сабти ном монданро доранд. баъдан бояд сабти ном ва ё аз марзи Тоҷикистон хориҷ шаванд. тибқи оморҳо дар Русия бештар аз 1 миллион тоҷикистониҳо кору зиндагӣ мекунанд, ки қисмате аз онҳо душаҳрвандӣ доранд. тибқи қонуни ахири басеҷ дар Русия, ин теъдод шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд басеҷ ва ба ҷанг дар Украина фиристода шаванд.